Чӣ далавот ботекс кунӣ, чӣ бача гӯш бишкана, ҳардиш ягай. Ӯ бачае ки мада навишти ку даличка, оз бибрормад айбай. Даличкам навистай ки устод гӯшома чӣ хел бишканам. Э бача, ту саги чупонӣ? Ту девонаӣ? Ту гӯшта мешканӣ, чира доказать мекунӣ? Ҳамин гӯш шикастагӣ қад чира доказать мекунӣ? Ӯ гӯш шикастагӣ шата хӯрда шикастай. Ӯ дар проход дуромада зада шикастай, дар партер шикастай. Ӯ ай хурсандиша нашикастай. Мегам ман схемаи гӯшканиро роид кунам. Схемаи ақла айда ёд бигир, схемаи ақла. Биё, чикел ба ақл шидан дар кор. Гӯшта мешканӣ, через гӯши ту приём ёд мегирӣ. Фантазияи ҳамаи. Гӯё ту баъд гӯш шикаста комида маъқулӣ, нормали ин чиза приветствовать намекунад. Ӯ ҳамин гӯша чӣ хел мешкананд, ман ҳамаша медонам. Ман чӣ хел гӯштра мешканам, ки аз дасти хок намеяд. Кина метарсонӣ? Ай ақл не, гӯшай, э девона. Ҳар ян ҳамин чизое ки инами расм дора ку кадмуклеш, ҳама инаму звука мекаша, ки ту баланд бишнавӣ. Ту хита чӣ хел дар ҳамин гудакӣ бояд кар кунӣ? О ман гӯш бишканам, якум гӯшои хума мешканам. Ман бишканам, ки аз дастам ҳичи ная. Барои светофори 30 секундтанам просто гардан ҳам кунам, ки бишканам. Духтада гӯш дар кор несозӣ, ақл дар корай. Духтада ози гӯши шикастагӣ натари танаи паҳм не, кисаи ғавс зиндагиро пеш буда бутони ту мегирад. Гӯша намешава ман шиками ӯро ба ӯ гӯш сер кунам. Ягон хушругӣ надорад. Ина ман мешканам, чӣ ба? Ҳамин мардбачада ҳамин чиз натури западлоай. Гӯё ки ту рафтай ботекс кадай. Э бача. Намедонам қоидаи ҳамин саги чупонӣ рагани ҳамонро мегуфтам, ки барои чӣ гӯши ҳамонро мебарам. Чӣ ту на саги чупонӣ, на як булдоқи, на як чӣ ки тура бишканад, ту гринда шай. Ҳамин гӯшкани кори соз боша, якум ман мешканам. Якум ман мерам мешканам. Ягон кас намега гӯшти шикастагиай ту варзишгари. Ай великам биғалти мешкана, мошинам бизанад мешкана. Баъд чӣ гӯш бишкана, гӯё ту варзишгари? Ҳаётат наброр. Бачае ки нарочно гӯш мешкана, гӯё ки ман ботекс кардиай. Ай шарму намоя, ки ту мерай гӯшта ботекс мекунӣ.